ассалому алайкум тамошобинони канали Маъмур Азия. Хуш омадем ба канали мо. Имрӯз рӯзи якшанбе қарор дорем дар молбозори ноҳияи Дӯстӣ, собиқ ноҳияи Ҷиликӯл, хоҷагии Ишбек Сатторов, якшанбе бозор. Наворо сар кардем аз гови гӯсоладори бақувват, гови ёш, гӯсолаш буқача. Саҳар бега 6-7 литр шир дора, нархаш 25 000 сомонӣ. Боз муомила дорад. Мана чочош бародарам. Мана чочош. Гови бад нест, гови хушрӯи созам. То 20 000 бозор карда истам. Узрашта додагӣ нест. То 20 тара карда истам бозор. Савдо шид гови гӯсоладори сия. Гӯсолаш гуноҷинча. Шириш чанд қай? Шириш то 7-8 литр метиҳад саҳару бега. 16 600 сомонӣ савдо шид. Чочош, бинаго айқафош 16 600 сомонӣ. Гӯсолаш гуноҷинча. Дата буқаи калон савдо шид. Килобаркаш 48. Килобаркаш 48. یا چند سالش بود؟ چند کیلو هست؟ 48 دوتا کالو. کیلوش چند؟ بالا بانجون جهان. Ja, kijk hier uit de Sankt-Jan, man. با فکرم که با سودا شده 47 گرفتگی 48 فروختگی بود کیلوبارکش سودا شد بقچه برادرم قچه майдак 7600 сомонӣ акай шӯҳрат фурӯхт ин бародаро харидагиай 7600 сомонӣ қачаи қутос монанд ятай дига буқаи сия барои бастан савдо шид 88 нем шикамаш калонтар буда хоб миёншам калтатар бад нест айнеки миёнаш калтатар шикамаш калонтар буда 88 нем савдо шид бародарам савдо шид бо ятай дига буқа барои бастан 9000 сомони рона ҷо бо дутаи дига савдо шидаga o'zi айқафои ҳавай рафтаисте вай шам мегирем савдо шид дута буқача 200 сумкам 16000 ҳар душ як ҷоя савдо шид мана якта ала якта сиё یا اسکرانه کجیان دصد сумкам 16000 ҳар душ як ҷоя бад нест созай сетта буқа як ҷоя савдо шида буқа барои бастан дуташ 24400 4400 ҳар сеш як ҷоя савдо шида манаи дуюм сеюм гӯш Кадом каналай? Маъмур Азия. Сета як ҷоя савдо шида 24400 мечаспиди ки охи шам бине ира бо подписчико гирифта мега Москва ҳамин қа мечаспид мега
وقت هم یوتیوب شو کار نکرده گرد واپسی محکم کرده گرد یوتیوب толка VPN قطع تماشا میکنه هر سه شیاجه 24400 подписчиков خریده барака шития اینا مولای майда майда буқача гуножинча иш буқача ин буқача 8000 ин дута гуножинча 5500 мана 6500 муомила шуно қанча қилди бозор 6000 кадеса буни чи 7000 ира кадеса гуножинлар чи 4700 сомонӣ кадеста гуножинора буқора гуфтем нархуша савдоши дута буқа барои бастан 20200 сомонӣ ҳар душ якҷоя савдоши 100 сомонӣ 20200 ҳар душ якҷоя ко барои бастани сумоша ҳисоб дорад гуножино савдо шудага 65 66 савдо шудага гуножино барои молкунӣ манаст сета якҷоя якумуш дуюмуш сеюмша барои молкунӣ 65 66 харидааст бародарам сетара гуножинои хушрӯхшӯа молои тоза савдо шудаи гӯсфандои баррадор 4 сар 3200 сомонӣ 3200 барош калон-калони хушрӯа ҷая буқомат ними бозор кӯчида омад ира чанд гирифтӣ ака 1650 хушхорая мода 1650 ана бара ё ами таъсири ширайда таъсири ширай ки тоза фарб як шуда истодагия барачо 1100 сом нарай мода на 1100 сом мега амира бозор чанд кадира 900 сом иш савдо шудага чанд кадаги чанд хел гирифтагиши намедонистар айдига кас буда дода рафта иношам айдига касам 1400 барачои нар харидор савдо кунеса 1000 поя муомила дошта боша савдо кунем мегӯяд навшане 1400 муомила ира нархи барои калон-калон нош 2000 сета калон вайш 1800 не майдаша 1500 бозор када иноша 1600 бозор кардааст ҳозирашта додагӣ нест айнаки хоб савдо шудага инами барро ҳамаш якҷоя савдо шудага бародаро 1680 сомонӣ мешавад 1680 сомонӣ савдо шудага байништа якта дута мода будааст дигарош нар хушхорча 1680 сомонӣ марҳамат нархҳои аниқ ино шир дар кор нест бародаро шир буромадаги айна аку камкам алаф мехӯра сабуз пабуз зана мегира майда майда савдо шудааста барои калон-калони айшер буромада ино алафхӯранд
کم کم سابوس و این پیم هم زدن میگیرم مایده مایده. سحر 1730 سومونی کرده گیر برادرو. سحر دودگی نیست. بعد انا اکنون حاضر 1650 سومونی کرده است. حاضر بو ندوده است برادرو. سحر بار وقت 1730 سومونی کرده است.